дар толори маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд ҷаласаи ҷамъбастӣ оид ба натиҷаҳои фаъолият дар соли 2020 бо иштироки Фирӯза Нуруллозода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд ва Абдумавлон Абдуллозода, сардори маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии вилояти Суғд ва кормандони марказ баргузор гардид. Тахмина Усмонова, сардори маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд, доир ба бурду бохти соҳа дар соли 2020 маъруза намуда, аз ҷумла афзуд ки кормандони марказ дар асоси талаботи кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон ва дигар санадҳои меъёрию ҳуқуқии соҳа ҳамарӯза ҷиҳати саривақт ошкор намудани ҳолатҳои қонуншиканӣ ва шароитҳои ба он мусоидаткунанда, пешгирии бемориҳои сироятиву ғайрисироятӣ, гузарондани чорабиниҳои профилактикӣ, баланд бардоштани маърифати санитарии аҳолӣ кӯшиш ба харҷ медиҳанд. Тибқи муқаррароти кодекси тандурустии ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи таъмини амнияти санитарии эпидемиологии аҳолӣ ба ҳамаи норасоигиҳо, камбудиҳо ва мушкилиҳо нигоҳ накарда, аз тарафи мутахассисони соҳаи санитарӣ то имрӯз вазифаҳои ӯҳдадориҳое ки ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пеш гузоштааст, софдилона иҷро карда мешавад. иттилоъ дода шуд ки дар соли сипарӣ гардида аз навсозии таҳлилгоҳи бактериологии марказ ба анҷом расид. барои пешгирӣ ва мубориза бо бемории сироятии COVID-19 аз тарафи мақомоти иҷроии ҳукумдавлатии шаҳри Хуҷанд ба маблағи 460 000 сомонӣ ҷудо карда шуда, харидории корҷомаҳо, дастпӯшак, ниқоб, респиратор, антисептик, сӯздишворӣ барои гузарондани корҳои безараргардонӣ, маводҳои безараргардонӣ таъмин карда шуданд. бо дастгирии маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии вилояти Суғд наздик 10 000 кило маводҳои гиплохлориди натрии захира ва истифода бурда шуд. Инчунин баҳри дарёфти саривақтии беморон ва гумонбарон ба COVID-19 5860 адад тестҳои оҷилӣ дастрас ва истифода карда шуданд. вобаста ба вазъи эпидемиологии сироятии аҳолии шаҳр ба бемориҳои илтиҳоби шадиди шуш ва коронавируси нави COVID-19 иттилоъ дода шуд ки он ба эътидол омада истода бошад ҳам вазъи пандемии давлатҳои дунё ташвишовар боқӣ мондааст. аз ин лиҳоз фаъолияти муассисаҳои тандурустӣ дар сатҳи кӯмаки аввалияи табибии санитарӣ ва бистарикунонӣ мувофиқ ба талаботи ситоди ҷумҳуриявӣ ва вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дар ҳолати пандемӣ баро монда шудааст. дар ҷараёни ҷаласа Фирӯза Нуруллозода, муовини раиси шаҳри Хуҷанд ва Абдумавлон Абдуллозода, сардори маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии вилояти Суғд баромад намуда, аз ҷумла таъкид доштанд ки мутахассисони маркази назорати давлати санитарии эпидемиологии шаҳри Хуҷанд дар қатори дигар кормандони соҳаи хоҷагии халқ фаъолияти пурсамар намуданд ва дар оянда низ барои боз ҳам беҳтару хубтар фаъолият кардан ва бартарафкунии камбудии норасоии фаъолияти худ чораҳо меандешанд.